вақте ки падари ман аз дунё гузаштанд, мо бесарпаноҳ мондем, мо дар иҷора менишастем ва ман бисёр ба оила меғалтидам ки мо дар оянда хонданонмо дар кор, ҳоло то бузург шудани мо дар куҷо зиндагӣ мекунем. дар кӯча будам, ҳама ҷо милиса гирду атроф, дар ҳар як қадам милиса истодагӣ буд. Баъд ман аз паси домамон гузаштам ва дар хами арчаҳо пинҳон шудам. ҳамин истодагӣ будам, дода метавонам ё наметавонам, гуфта истодагӣ будам. хайр ҷаноб аз меҳмонхона баромаданд, он тараф ба назди мардум рафтанд, ба онҳо салом карданд ва ҳангоме ки ба мошини худ савор шуданд, ман ҳамин истодагӣ будам, буром чӣ шавад, набуром чӣ шавад. ҳамин вақте ки он кас омадан маро ҳаяҷон зер карду, ман яку якбора ба пеши мошини он кас баромадаму мошини он касро доред гуфтаму манъ кардам ва ҳангоме ки мехостам бо ҷаноби олӣ ҳамсӯҳбат шавам, вай ҳамон охранникҳои ҳамон кас маро аз кифтам бардоштанду ба тарафи ҷойбор оварданд ва яке аз онҳо гуфт: ҷаноби олӣ, равед, ин ба шумо гап надорад, ин ҳамду бо шумо суҳбат кардан мехоҳад. ва ҷаноби олӣ мехостанд роҳи худро давом диҳанд, вале ман бо тамоми ҳиссиётам дод зада гуфтам ки манро сар диҳед, ман дар дасти худ мактуб дорам, мехоҳам мактуби худро ба он кас диҳам. ҷаноби олӣ аз тиреза даст берун карданд, гуфтанд ки монед биёяд мактубашро ба ман диҳад. охранникҳои онҳо иҷозат надоданд ва охранники кифти рости он кас ки Мурод Саидов ном дорад дар паси он каш нишаста буд, ба он амр доданд ки аз мошин фароиду мактубро аз дасти ман гирад. Мурод Саидов аз мошин фаромаданду гуфтанд духтарчаро сар диҳед то ин ки матруби худро ба ҷаноби олӣ расонад. Онҳо гӯш накарданд, вале бори дуюм такрор карданд ин суханро ки ман аз остини худ мактубро берун кардаму ҳамаи онҳо маро раҳо карданд ва мактуби худро ман ба Мурод Саидов додаму Мурод Саидов ба ҷаноби олӣ доданд ва ҳама ба мошинҳои худ шиданду роҳи худро давом доданд. یک خلطه آرد، دو وای روغن، یک 20 کیلو باشد، وای باشد برنج، مکرون، یک خلطه کارتوشکا یاردم کردن نه که برای خانه باشد. اگر گفتم کمتر طاقت میکنید گفتم. من گفتم من به مثال یک دو حجرگی نیمم و برای من یک تا یک حجرگی دستگیری کنن که من مثال بگم